Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор хонахои фурӯшии замин ва квартираҳои фурӯш дорем. Дӯстон, видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки бо шумо чӣ хел хонаҳо дар кор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Бардоро, агар шумо хонаи фурӯшӣ доред, яки замин, квартира яки мошини фурӯшӣ, дар WhatsApp ва дар имо моро кунем. Бардоро, мо пешкаши харидорон мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рупи баробар аст ба 154 сомонӣ. Мо бошад наворо сар мекунем. Ай шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро подлиса кунен. Мо бошад наворо сар мекунем. Рафтем. Якм квартираи фурӯшии имрӯза. Якм квартираи мо дӯстон аст дар шаҳри Душанбе қарор дар гипразем пеши донишгоҳи молиявӣ. Бародари азиз, духонага квартираи дар 2 этаж қарор дорад. Доми 4 этажа дӯстон, 54 квадрати метр об свет дорад. ремонташ беҳтарин, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом ҳамаш аст. Ремонти беҳтарин кардага дӯстон, ҳоҷатош 100% барои оформи тайёр. Нархи квартира 275,000 сомон бо курси имрӯза гирем агар 1,785,000 рубл мешавад. бо кадоми харидор гуфтага бо арзон мекунем 275,000 сомон. рақамошон дар рои экрани шумо дӯстон, метавонед дигар маълумоти пораша гирен. Марҳамат. Агар шумо хел хонаи фурӯшӣ доред ки замин, квартира ягон чиз дигар, метавонед дар WhatsApp дар имо моро кунед. мо пешкаши харидорон мекунем. мегзарем дӯстон ба дим хонаи фурӯшӣ. Дим хонаи фурӯшӣ мо дӯстон қарор дар ноҳияи Хурӯсон дар пеши Қизиқала. Дӯстон, қариб дар 14 сотиқи замин 3 дар хона дорад. дӯстони азиз, хонара дурунуш ремонти беҳтарин кардага, берунуш ремонт надорад. об свет аст, як кули чандтона ҳам дорад. дӯстони азиз, гирди хона маҳкам, дарахтои мевадиҳанда ҳам дорад кам-кам. дар қарибис масҷид ва военни част ва мағозаву дигар чизҳо ҳам ҳаст. дӯстони азиз, дигар маълумот чахтон мегирен. ҳуҷҷатош 100% хона барои оформи тайёр. ҳамин 14 сотиқи замин бародарон бо метавонед тақсим карда бо замини холиш ҳам харид. 8 сотиқа, 6 сотиқа метавонед дигар маълумот ча гирем. бародарон, нархаш 90,000 сомон бо курси имрӯза гирем агар 584,000 рубл мешавад. марҳамат, рақамошон дар рои экрани шумо метавонед дигар маълумот ча гирем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. сеюм квартираи фурӯшӣ мо дӯстон қарор дар шаҳри Хуҷанд дар райони Камоли Хуҷандӣ, доми 104 квартираи 11 дӯстон. духонага квартираи дар 5 этаж қарор дорад. 52 квадрати метр об свет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, балкон ҳамаш аст. квартира ремонти беҳтарин дорад. дӯстони азиз, дар сурат худтон дидестен чӣ хел хона тайёр кардага, ремонташ нав кардага. хона ҳамаҷо 100% дӯстони азиз дар пеши қассобхонаи ватан гуфтага. хай бо дигар маълумот ча мегирен. нархи квартира 240,000 сомон бо курси имрӯза гирем агар 1,558,000 рубл мешавад. бо кадоми харидор бо арзон мекунем гуфтага. рақамошон дар рои экрани шумо метавонед дигар маълумоти пораша гирен. марҳамат. мегзарем дӯстон ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон қарор дар ноҳияи Рӯдаки. дӯстони азиз, дар Ленски 8 сотиқ замина 4 дар хона дорад. дӯстони об свет дорад. хона дурунуш ремонт кардага гуфтага, термикс дорад ва ҳамаи чизҳои маҳсулотии бо зиндагӣ кардан дорад. дӯстони азиз, хона дар наздикии молбозори навай гуфтага пеши заправкаи Фирӯз. хай дигар маълумот ча мегирен дӯстон. нархаш 170,000 сомон бо курси имрӯза гирем агар 1,103,000 рубл мешавад. бо хай муомила дорад. 8 сотиқ замин дорад. дӯстони азиз, дигар маълумот ча хай хитон гирен. рақамошон дар рои экрани шумо. марҳамат. мегзарем дӯстон ба панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ мо дӯстон қарор дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа, пеши Кайҳонавардон, пеши Бозор наздикӣ. дӯстони азиз, духонага квартира дар 8 этаж қарор дорад. доми 9 этажа. бардони азиз, 55 квадрати метр об свет дорад. ремонти беҳтарин кардага, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш аст. доми навай. бардони азиз, лифт дорад. лифти Туркия. агар свет мора гуфтага, лифт бо аккумулятор кор мекунад гуфтага. дар пешаш боғчаи нав кардагиян ва донишгоҳ ва дигар коллеҷ тиббӣ ҳамаш дар наздикиш аст гуфтага. нархи квартира 250,000 сомон бо курси имрӯза гирем агар 1,623,000 рубл мешавад. бо арзон мекунем гуфтага. дигар маълумоти пораша метавонем бародар дар ҳамин рақамошон занг зада пурсед. марҳамат. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон аст дар ноҳияи Данғара қарор дорад. дар пеши роҳи Душанбе, Қурған ва Душанбе кӯлоҳ. ҳамин роҳда қариб дорад. дӯстони азиз, 8 сотиқ замина 3 дар хона дорад. об свет дорад. ошхона, ҳоҷатхона ва сарай
гирди хона маҳкама. дӯстони азиз, дигар маълумот чахтон хай мегирен. нархи хона 130,000 сомона бо курси имзо гирем, агар 844,000 рубл мешавад. бо кадоми харидор афтага бо арзон мекунем. дарахтои мевадиҳанда ҳам дошта гуфта соҳибуш. кухни бания ҳамаш 100%. рақамошон дар роҳи экрани шумо. дигар маълумоти пораша метавонед ихчон гирем. барадони азиз, агар шумо ногуфта намонад хонаи фурӯшӣ доред, ки замин, квартира, мошин, ягон чиз доред реклама кардан мехоҳед, дар WhatsApp дар имомо роҳ экрани барадор мо реклама мекунем. мегзарем дӯстон ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшимо дӯстон қарор дар шаҳри тусунзода дӯстон дар регар. як холага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 60 квадрати метр. обсве дорад. ремонти беҳтарин кардага евро ремонт. дӯстони азиз, хона ҳама чизи чорашкати фурӯхта мешавад. холодильник, телевизор, спални, микроволновка ва холодильник, мебел ҳамаша дора гуфтага бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, дигар маълумот чахахтон мегирем. чӣ хеле ки дар сурати десен ҳамин хелаги квартира фақат гуфтага ҳамин миёи зиндагӣ мекунӣ. нархи квартира 249,000 сомона бо курси имзо гирем, агар 1,616,000 рубл мешавад. бо арзон мекунем гуфтага дигар маълумот ча метавонем гирем. барадор марҳамат. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хона қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ноҳияи сарбанд дӯстон шаҳри левакан. 8 сутиқ замин дорад. дар хона кардагиай обсве дорад. хона барои зиндагӣ кардан хай мегирен. айсусу мекунен, зиндагӣ мекунен дӯстон. калидор бания дар дурмуш ҳастай гуфтага светам гузарондагӣ будиян. нархи хона 200,000 сомона бо курси имзо гирем. 1,298,000 рубл мешавад. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстон. бо арзон мекунем гуфтага хона дар пеши озер қарор дорад гуфтага ҷош ҷои зурай. рақамошон дар роҳи экрани шумо. дигар маълумот ча гирем. барадори азиз, лайк ва обуна шударо фаромӯш накунед. меҳнатомон барои шумо дӯстони азиз. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем бародарон ба наҳум хонаи фурӯшӣ. наҳум хонаи фурӯшимо дӯстон инам дар шаҳри бохтар қарор дорад. дар ноҳияи ғайра дӯстон. дар 4 сутиқ замин 3 дар хона дорад. обсве дорад. ремонташ миёна барои зиндагӣ кардан мешавад. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамом, оғул ва гирди хона маҳкамай. хона соза барои зиндагӣ кардан мешавад. дигар маълумот чахахтон мегирем дӯстон. нархаш 175,000 сомона бо курси имзо гирем, агар 1,136,000 рубл мешавад. бо арзон мекунем гуфтага 175,000 сомон. рақамошон дар роҳи экрани шумо. дигар маълумоти пураша метавонед гирен. марҳамат. мегзарем дӯстон ба даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшимо дӯстон аст дар шаҳри ҳисор қарор дорад. дӯстони азиз, деҳаи юбилей поёни заря восток гуфтага заря восток ҳамхи маълумот чикадаган. 8 сутиқ замина 4 дар хона дорад. обсведа астай. хона хай проект шуда. дигар маълумот ча мегирем. сохтмонаш ба фикрам нопурай. нархи хона 190,000 сомона бо курси имзо гирем, агар 1,233,000 рубл мешавад. рақамошон дар роҳи экрани шумо бародарон азиз. дигар маълумот ча мегирем. хай ҳуҷҷатош 100% буда. веранд ва дигар чишам дошта. марҳамат. подвалшам тайёр буда. дигар маълумот ча гирем бо. мегзарем ба 11ум хонаи фурӯшӣ. 11ум хонаи фурӯшимо дӯстон аст дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. дар 6 сутиқ замина 3 дар хона дорад. обсвед астай. ремонтиш миёнаи хонаҳои бараки ҳам кардага дӯстони азиз. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамом ҳастаямаш. нархи хона 160,000 сомона бо курси имзо гирем, агар 1,38,000 рубл мешавад. хона арзон ҳам мешавад дӯстони азиз ва алиш ҳам мешавад гуфтага ҳамхи вариант мондагиян. хонара ремонт кардагиян барои зиндагӣ кардан мешавад. чӣ хеле ки хитон десен дар сурат. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстони азиз. хай дигар маълумот ча мегирем. хона срочно фурӯхта мешавад гуфтага бо арзон мекунем. муомилаи хуб дорад. рақамошон дар роҳи экрани шумо. дигар маълумоти пураша гиред. марҳамат. мегзарем дӯстон ба 12ум квартираи фурӯшӣ. 12ум квартираи фурӯшимо дӯстон аст дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. дигар маълумот ча мегирем. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 30 квадрати метр дӯстони азиз. обсве дорад. ремонташ хай созай. ошхона, ҳуҷҷатхона ва дигар маълумот ча аст. балкон дорад дӯстони азиз. барои зиндагӣ кардан мешавад. нархаш 170,000 сомона бо курси имзо гирем, агар 1,103,000 рубл мешавад. бо арзон мекунам ба фикрам. неки алиши мешавад гуфтага ягон дукоматага ё секоматага боша гуфтага болоиш маслиҳат мекунем гуфтага. бо дигар маълумот ча мефаҳмем гуфтага. дар қарибиш мағоза ҳама чӣ дора гуфтага. қариби шаҳрдай. рақамошон дар роҳи экрани шумо. дигар маълумот ча метавонед гиред. марҳамат. мегзарем дӯстон ба 13ум квартираи фурӯшӣ.
13 квартира дӯстони аста дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад, дар маҳаллаи Борбад қарор дорад. Дӯстони азиз, сехонага квартираи дар 5 этаж қарор дорад, 70 квадратни метр, обсвет дорад, ремонт дорад. Дӯстони азиз, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамон ҳонаш астай. Квартира барои зиндагӣ кардан мешавад. Дигар маълумотам мегирем гуфтага хона 23, квартира 23. нархи квартира 160,000 сомона бо курси имзо гирем агар 1 миллион 38,000 рубл мешавад. бо дигар маълумотам мегирем бародани азиз. квартира алиш мешавад гуфтага бо ягон хонаи заминӣ ки дар шаҳр буда гуфтага дар шаҳр бошад. намедонам ки дар шаҳри Кӯлоб дар назар ё дар шаҳри Душанбе алиш дошта бошен. дигар маълумотам мегирен. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстон марҳамат. дигар маълумотам гирем. бо то видеои оянда худои нигҳбонтон.